салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон навори имрӯза ҳаст анами намуд абаяҳо. Гуфтивай гапо ки ҳар рӯз шумо аксия мепурсиден. Навор надоштем. Ман имрӯз якта магазина дидум. Аксия рафта истода будааст. Хостам навор карда пешниҳоди шумо кардам духтарако. И абаётон размери чанд то чанд ай ино? 52 то 58 нархаш? 1800 буд, аксия кардем 1700 сомон шуд духтаро дар аксия. Размери 52 то 58 ҳастад. Ино чӣ? ино 1700 буд, 1600 кардем. Размери чӣ? Размер ҳастад. Размершон 52 то 60 ҳастад. 52 то 60 духтаро размер доштанд. Ва бойни намуд ирам абай қати шарф шан дабойка. ино размер ҳастад. Размери чанд то чанд? Размер 52 то 62 ҳастад. 50 то 62 духтаро размер доштиян. Ин абаёшон нишон метиҳад. Анами аксия кадагиётон нишон тенда. Аксия кадагиё. ино 1650 аксия кадаг. 800 бдан духтаро нигоҳ кунед 650 кадагиян. Бори тоза Дубай. Дигаршам нишон тен расветкоша борда. Бардови бежви сиёҳ хулас чанд қарангои бисёр дорад. Анамирая ба хушру нишон тенда. Доставка ҳам доранд духтаро, ҳам шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. Накасе харидорай марҳамат. Суроғарам духтаро метим дюйм дароза. Чанд магазин мешавад? 112 магазин мешавад духтаро, 12 дароза. Ай тарафи пажаркай. Касе нофаҳмои суроға бо нависе мефаҳмои суроғара пуракада. Ина ба духтарако бо анами аксияшонда дуои кора доранд. Ёро чанди метиҳад? 600 сомон духтаро, гирбишини тоза, бори Дубай. Размеро ҳастай духтаро. Дуекам ҳаст, ҳам платьяшам аст. Материалшон мебинед чӣ хел хушро версачи. Набиҳам писташки свет аҷоибот фасон. Ин ду таранг бе духтаро, ҳам корични ва ҳам сери. Нирам дуека бдай размери 60 доштан, то размери 60 бдай духтаро. На версачи материали ҳам намхе бори Дубай, качестваш хушрӯя. Ям 600 сомони. И расветка дора? На духтаро сери дошта. Розвичав, баъд сабзам дошта нигоҳ. Тройка я? Шарфу куфта дора? Дуека? Дуека буда духтаро. Не ласташонам да аксия аста 600 сомони. То 550 сомон духтаро ластаи дубайскишона медодия. Ба духтаракони платьёшонам бори тоза Дубай 700 сомон буд. Ҳозир духтаро 550 сомон кадагиян. Намхе поянашон раст кушони хушрӯа гуфтивай гапо чанд тарангам дорад. Размери 48-50 и турки размер гуфтане. Ай 42 то 52 духтаро размер доштиян. Я Туркия духтаро простой материалшон нестан хеле. Надеюсь, раскишони барои беремениё. Дидин? Материалшон ами ҳозир пушакай. Гапсаки хушрӯ. Ина духтаро ранги тёмно-синӣ ҳам дорад. Поёншон ҳам хеле парпарак дор. Ина духтаро хушрӯ бо як ранги дигар. Римен дорад духтаро, баъд кнопкаёшон тугман кушода мешавад, кушода мешавад. Поёни ҳам хеле раст кушони. Размерошон ҳаст духтаро хушрӯ. Суроғара фаҳмондум дюйм дароза. Магазин 114 буд. Магазин 112 духтаро. Ай тарафи пажарка духтаро. Ина духтаро, ин сета ранг аст. Сиёҳай, кабути тёмно-синӣ, сабзи хаки. Ина духтаро бо дуоиҳо. Ия ман 550 сомон ана. На расветкош. Бардови дорад. Тёмно-сери дорад, хаки цвет дорад. 550 гуфтед? Ина духтаро нархи пешна 600 будаги. Ҳозир пешна хеле арзон. Ин ҷинсотон чанде? Ҷинсот 550.
Джинсашон духтаро 550 500 мелади. Ина духтаро байни намуд абаяи вай дорам бабочка. Диден? Ам хабар қабида бестанда. И размер надорад, а? Стандарт. Без размера духтаро. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯй дурунаш. Нархиш чанде? 9000 сом. 1000 сом. Скидка мекунам бо метиадон номи канали мо гап занем. На духтаро бо айтак хто медоне ягон мамуд шарпане ирай болош мемони баъд аҷоиб хушрӯ мешавад. Хурем султан мешавад. На духтаро бо ин абая барои модаро размерои чӣ дорад? Ҳамаш размер дорад. Ям 1000 сом? 1200. Иш 1200 сом буда духтаро, ам хали корои дасти дорад. Скидкаям дорам. Скидка ҳам доштем духтаро нигоҳ кунед. духтаракона ё 900 будиян, ҳозир скидка рафта истодааст 850 сомони размеро ҳаст. Дасту корои дастӣ дорад, ручной работа яъне. Ҳама ё абаян духтаро.